бузургмеҳри баҳодур нахуст маҷмуаи ашъори худро ба ҳамкоронаш овард. касе бовар намекард ки ин ҳама шеърҳои равону зеборо ӯ навиштааст. шеърҳо мисли ин ки як шоири тавоно, як шоири бисёр пухта, як шоире ки дар ҳамин самт хеле заҳмат кашидааст, омӯхтааст, чӣ кардааст навишта, як шоири бисёр тавоно дар назар. ва баъди мутолиаи ҳамин маҷмуааш нахустин китобиётша ман навиштам ва дар рӯзномаи ҷумҳурия нашуд. мин баъд адиби забардастам шуда метавонад ба шарте танбалӣ накунад, кӯшиш кунад, омӯзад. ҳадаф фақат омӯхтан, омӯзед ва дар амал татбиқ кунед. чӣ хеле ки мегӯянд олими беамал занбури беасал. ман фикр мекунам ки ин хелест. ин ҳам олим шуда метавонад, ҳоли дар аспирантура ба назарам холис аст. дар оянда мо аз бузурги олим, адиб ва журналисти бисёр шинохта интизорем ки мешавад. бузургмеҳри баҳодур айни ҳол дар рӯзномаи ҷумҳурият фаъолият менамояд. ӯ аз рӯзи аввали фаъолияташ дар рӯзномаи мазкур аз худ маҳорати хоса нишон дода, айни ҳол яке аз ҷавонони фаъоли рӯзномаи ҷумҳурият ба шумор меравад. рӯзноманигорӣ ҳамин қадар аз дигар шояд касбҳо имтиёз дошта бошад ки шумо ҳамеша бо як касбу бо як кори муайян маҳдуд намешавед. ҳамеша меравед байни мардум, меравед мавзӯъҳои гуногун, конференсу маҳфилу чорабиниҳои гуногун. шумо бояд аз онҳо муҳимтарин лаҳзаҳои онро инъикос кунед, мисалан ҳамчун гузориш аст, ҳамчун хабар аст ё ҳамчун як мақолаи алоҳидаи таҳлилӣ. ва ба ҳамин хотир меравед байни мардум, меравед аз зиндагии мардум, аз камбудиҳояшон менависед, аз камбудиҳои як шаҳр ё як минтақа менависед, ё аз пешравиҳояшон албатта менависед. яъне ки рӯзноманигор ба фаъолияти, ман фикр мекунам ки ба фаъолияти адабӣ эҷодӣ як нафар ҳаргиз халал ворид намесозад. вақте ки бузургмеҳр магистратураро хатм намуд, ҳадафи дигареро дар пеши худ гузошт ва ҳуҷҷатҳояшро ба аспирантураи Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон супоридани буд. дар ин роҳ сармуҳаррири рӯзнома бевосита ӯро дастгирӣ намуд. машғул шудан бо кори илмӣ ва аз ҳисоби масалан соатҳои кори гоҳо ба академия рафтану омадани ман иҷозат диҳанд, он кас розӣ шуданд. он кас гуфтанд ки агар аз ӯҳдаи ҳам рӯзноманигорӣ барои ӯ дар корат камбудӣ набошад, бигзор ту кори илмиро давом диҳ, беҳтарин аст. дастгирӣ карданд ва ҳанӯз мана қариб 1 сол мешавад ки мо аспиранти Академияи илмҳо институти забон ва адабиёти ба номи рӯдаки ҳастем. ва мавзӯе ки мо бояд албатта мавод ҷамъ карда истодем, адабиёт ҷамъ карда истодем, бояд таҳқиқ кунем. сабки шеъри Камоли Хуҷандӣ аст. бо вуҷуди оне ки бисёр мавзӯи доманадор аст, мавзӯи бисёр ҳам мураккаб ҳам ҳаст, лекин иқдом кардем ки ҳамин мавзӯъро таҳлилу баррасӣ кунем бо албатта ёрдами устодон, ёрдами адабиётшиносон. ҳамин тавр болои ин ҳама масъулият ва кори зиёд бузургмеҳр як нафар адиби ҷавони муваффақ аст ки бо ашъори рангини худ аллакай ба дили хонанда роҳ ёфтааст. фикр мекунам ки аз тамоми фаъолиятҳое ки ман имрӯз дорам, аз ҳама собиқадортаринаш ҳамин сару кор гирифтан бо шеър аст, бо қалам аст. ба он хотир ки ман аз таҷрибаи омӯзгорӣ, ман аслан ки ихтисосом омӯзгор аст, аз таҷрибаи омӯзгорӣ ҳам аз таҷрибаи рӯзноманигорӣ умуман аз чизе аз кори дунё воқиф набудам ки шеър мегуфтам. албатта онҳо шеър набуданд, шеъргунаҳо буданд, шояд назм ҳам надоштанд, як ҷумлаҳои пайдарҳам чида ба монанд як шеър шуда бошанд. аммо ман фикр мекунам ки аз оғоз ба ҳамин ҷода даромадам, шояд он ҳавас буд, шояд як шавқу завқи баланди кӯдакӣ буд, айёми наврасӣ буд. аммо баъдтар вақте ки ба донишгоҳ омадему, ба Душанбе омадему, ба ҳамин восита аз донишҳои адабӣ, чун адабӣ як фанни бисёр ҳам бузургу фароху ҷовидонӣ аст, бисёр бостони аст, қадимӣ аст адабиёт. вақте ки аз нозукиҳои адабиёт аз ҷониби устодони забардаст, онҳо ҳама профессор буданд, номзадҳои илм буданд, вақте ки омӯхтем, пас эҳсос кардем ки адабиёт, вақте ки шумо ба ҷодаи адабиёт ворид мешавед, вақте ки шумо мехоҳед барои мардум чизе бигӯед,
مثل شعر است یا یک غزل است یا یک ربوی است یک دو بیتی است این الکی مسئولیت بزرگ است. اشعار بزرگمهر سال 2016 با نام همبال ترنه‌ها به نشر رسید که این اولین قدم‌های استوار در این جاده بود. با مانند دل خود دل نیابی چو حولی پدر منزل نیابی نشینی با خردمندان دنیا به مثل مادرت عاقل نیابی. بار غم‌های کهن را میکشم درد و داغ کوهکن را میکشم تا که فردای وطن روشن شود رنج شب‌های سخن را میکشم. بزرگمهر سال روان هنگام واخوری زیاییان با اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت امام علی رحمان شعرهای خود را قرائت نموده بود و این لحظه برای او لحظه تکرار نشونده به حساب می رفت. بزرگمهر نیز یکی از فعالترین جوانان دورانی استقلالیت است.